ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳамон мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки ҳамхали барои фурӯшӣ бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранмада рӯӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навод чӣ мошин қабул карда, чӣ мошин рӯй карда ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Хоб Hyundai Porter ҳастаги мошинои боркаш, тракторои фурӯшӣ ҳастаги тракторои беларуси комплекте солҳои нав ҳастаи 2017 дӯстони азиз. ҳастаи Opel хетчбек бо нархи арзон, Opel Caravan дӯстони азиз ҳастаи бо нархи арзон, Toyota Camry 239 зур ваз 21014, Daewoo Tico ваз 21012, Mercedes Sechka Prasoy Sechka объёмный ваз 21006 ва ҳастаи Toyota Corolla 1 ва дигар навъи маркаҳои мошин ҳастаги аз территорияи Москва, территорияи Тоҷикистон рӯй карданд, ки нархҳои бениҳоят арзон карданд. Фақат навори мошинои арзон мешавад дар ин ҳамин видео. Хоб дӯстони азиз, кадомтон ки агар дар ҳамин навори мо тамошо мекунед мошини маъқуле ки наёфтед, дар комментария нависед ки чӣ мошин ба шумо лозим аст. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем ва курси имзо 116 сомон аст. мо бошад навор асад мекунем. Маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки трактори беларускаи 81 ҳастае, ки беҳтарин ҳолат дар соли бароишаш 2017 солае, ки як даст гаштагиае. 2017 соле комплектае, мақсад ки ҳама чӣ дорад. Презанак дорад дӯстони азиз, алафдаравак дорад, чизил, плуг, ҳамаш қатиш комплектае. Презанак, алафзанак, чизил, плуг ҳамаш қатиш комплектае. Ҳамашон нава идеални сена мегӯяд 2017 мегӯяд, гирифтагӣ мегӯяд, беҳтарин ҳолат тракторае. дӯстони азиз, комплект фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомилаи хубам мешавад ва трактор айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдата. 320 боз муомилаи хуб дорад, балнош пачкае, айҷош заводи мешавад, ҳамаҷош мегӯяд раднояй кор мекунад. Маромад шахсоне ки мехарин ягон маълумот хоҳед, агар оидаи трактор хати комплекташ фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда билайн дастӣ 6588 кор мекунад ва рақамҳои поёмдаш рақамҳои расияи иш WhatsApp дорад. ина трактори комплект қати ҳама чиз чораст. 320 000 сомон аст. боз дӯстони азиз муомила дорад. то қад суми хӯлия мегӯяд, неки муомила мекунем. Маромад дигар маълумотша гирем. ва боз ҳам мегӯем шахсоне ки мисол ягон чизи фурӯшӣ дорад, ягон техника барои реклама кардан, маромад дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо телеграмда рӯй кунед, реклама мекунем. хоҳиш ки лайкҳоро разани навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ҳастаи баъдрон, ки Hyundai Porter соли бароишаш 1999 ҳастае, ки сӯзишвориш дизел, яъне ки солярка сӯзишвориш, коробкаш механикаи мошин мега нахадаи мошини боркаш Hyundai Porter дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то охири моҳ ҳам мегӯяд ҳастае буд мешавад, балнош мегӯяд навай, хадавой мегӯяд 100%, мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ даем ва срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомон мегӯяд соҳибшон наша, боз мегӯяд муомила мекунем, ё ки ба ягон мошинои майдаи Toyota Corolla 3 бошад мегӯяд алиша мешавад. Toyota Corolla кати опшин вариантҳои алиши дорад. мошин нахадоя мегӯяд, мегирӣ фақат корта пеш мебарӣ ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша мегӯяд 60 бо муомила мешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 1687 кор мекунад, WhatsApp ҳам дорад дӯстони азиз, ва дуюмаш рақамҳои Россия иш 8730 инашам кор мекунад, инашам WhatsApp дорад. ҳуҷҷаташ буд мешавад, балнош нав, хадавой дорад. маромад дигар маълумотша мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон, ки Toyota Camry Deed Polni S-каи американкаи радной ҳастае, ки беҳтарин ҳолатае, неки дӯстони азиз срочна фақат суми хӯлия беҳуда мегӯяд, нороҳат накунем. Toyota Camry Deed американка S-ка соли бароишаш 2010 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензини хӯлияи, мотораш 2.5, коробкаш автомате, ҳолати мошини баъдрон беҳтаринае. мотор мегӯяд соз, коробка соз, хадавои 100%, кондитсионер ях, мошин мегӯяд айвагон, як дастгаштагиае. ҳуҷҷатош ва танировкаш мегӯяд то 04/09/2025 мегӯяд, яъне ки дорад як тақрибан 8 моҳи дигар мешавад опшин дорад. мошин ҳамаҷош мегӯяд радной, ҳамаҷош мегӯяд кор мекунад. мошин беҳтарин ҳолат дорад. нархи мошина мегӯяд 145 000 мегӯем, бо камтар мегӯяд арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, бисёр не камтар мегӯяд, арзон мешавад. S-каи тоза мақсад ки мотори 2.5 кади 145 дар шаҳри Душанбе, рақамошон Вавилон. маромад кадоме ки мехарад метавонед ки занг занед.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка соли бори 1999 ҳастае ки суҷфурӯш газ бензине мотораш дувай коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад мотор созастае коробка мегад соз хадавои соз хадсони электропакет чихолакҳои фасон дискакҳои фасон светои серебристи. нархи мошина мегад 52000 мегад соҳибуш бу хай ягон мақсад мумкин мегзаранд ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. нархи мошин 52000 дар шаҳри Душанбе 99 сол аст. Мошина хай расходша нагуфтем, барои ҳамин кадоми шумо ки мехаред ягон маълумотша хоҳем фаҳмидан занг занем ба шумо фаҳмонда метиҳам. кадоми шумо ки дар навор наёфтед мошини маъқулӣ дар километре наёфтед пешкаш мекунед мошина гуфтагитонам ва кадоми шумо ки мошини фурӯшӣ хона замин квартира ягон техникаҳо компания дорем барои реклама кардан марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram мақсад ки ҳамачи пайваст дар болои экранам мондагӣ аст. марамат чизе ки фурӯш боша роя кунед мо рекламада мегзорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla як аст бадрон ки механикаи соли бори 2007 сол аст ки суҷфурӯш газ бензине мотораш як 3 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега соза расход мега надорад. 4 балон мега нав, 4 диска аккумулятор нав, мотор соз хадавои соз. мошинча мега чоткае. як седсони ази простое мақсад ки экономияниё хоб бу хайхтон маълумотша мегирен. нархи мошина мега сумаки 60 меган соҳибшон срочнай бу мега арзон ва муомила мега дар назди капоти мошин мешавад. ай главни мотор патор ҳамаш соз буда хай нашуд ҳуҷҷатша нагуфтиянд сони азиз. хоб кадом то ки мехарем бо метавонед занг занед. мошин дар шаҳри Бухтараи нави рақамҳо мегафони соҳибшон. марҳамат шахсоне ки мехаред занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 аст бадрон ки мошини советски чихелаки дар километра хоҳиш кардем. ВАЗ 2106 соли бори 1998 аст ки суҷфурӯш бензини хулияи моторш як 3 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду балонош мега 90% суни азиз. мошин мегад мегарда бензини хулияи суни азиз мақсад ки хайхтон бо фақат мақсад ки бу мепурсен ҳуҷҷатҳои мошин мегад 4 моҳи дига мондагиай. хоб балонша мулоит кунед. нархи мошина мегад 8500 сомон мондиян бо мирам арзон мекунад ки 89000 сомон аст қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румдисони яъне Калхозобода мешавад. рақамҳошон аст билайн ахира 6310. бисёри баъд мошинат хай таъриф намекунем, бисёри баъд мисол гап намезанем. агар ки шумо дар намин маҳқул ки бошад мақсад занг занед рақамҳошуда маълумотша срочна то қасуми холӣ. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон. ВАЗ 21012 соли бори 2006 сол суҷфурӯш бензин газ мотор 1.6 литр коробка механика суни аз мошин дар ҳолати хуби техникия мегад. мошин мегад вариантҳои алиширам мегад мешавад яъне ки пешкаш мегад мошин суни азиз бензин газаш неги вайрона хай бухто мепурсем. мошин хай насоз расходи хеле ча нагуфтиам бу барои кадоме ки мехара ки вариантҳои алиши мекунам метавонанд занг зананд. нархша мегад сумаки 12000 сомон аст боз мегад муомила мекунем 2600 суни азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда ҳозир. хоб ин рақамҳои мега павилёни соҳибшон дар ахираш 4161. марҳамат шахсоне ки мехаред метавонед занг занед. дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо ялайкира дареғ намедонем мезанем ва навори моро дар рафиқотон падисаш мекунем. кадоми шумо ки ҳамин навори моро тамошо кардем дар ҳамин навор наёфтед мошини маҳқулитона дар километри наздиги чӣ маркаи мошин ба шумо лозима мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. лайк аз шумо мошини нав аз тарафи мо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico аст бадрон ки срочнаи моҳика накарда сурат гирифтан. Daewoo Tico соли бори 1998 аст ки суҷфурӯш бензини хулияи моторша як гуфтагиам суни азиз коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад мотор кардагӣ хадавои кардагӣ хай мошина хай химчиска мақсад ки моҳика мекунем бо соз мешавад. мошин дар сурат созад суни аз мошин хай хеле расход надошта дар сурат хеле нормалния. нархи мошина мега 11000 мегем бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. инам хеле светои необычный буда 11000 мотор ва хадавоиш мега кардагия. хоб ин рақамҳошон аст Вавилон суни азиз ахираш 8661. марҳамат шахсоне ки мехаред ягон савол дошта бошед занг занед маълумотша гирем.
اینم خیلی مشتری ما بهر شما پیشکش میگه شما در کامنت نویسید ما رنگ شما خیلی مشتری کدومی که میسوزه کس میکنه ما بهر شما موندال میگیریم فقط که نوع مشتری نویس در کامنت که چه ماشین با شما رو پیشکش میکنیم میگذاریم با نه ماشین فروشی نوبتی است با درون که واز 2104 است که سروشنه واز 014 دوستان عزیز سال بریوشش 2004 سال است که سوژ فروش بنزینی خولیای موتورش میگه 1.5 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در ولایت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین میگه سوزای нарошка калонтар кор дорад мега дигар ҷош мега сӯзасе нарошка калонтар мелич кор дорад нархи мошина мега сумаки 16000 мегем бо мега арзон мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз 16000 бо агар харидори конкретна бошад мега сумаки бо муомила мекунем ина рақамҳои мегафон ҳастаи рақамҳои соҳибшон ахираш сиёҳ маромат занг занем бештар маълумоти пурра аниқша аз худашон гирем میگذاریم با دهم ماشین فروشی اوپل استرا اف اس بادرو که در کوزیفی کاروان سویتوی سفید سال بریوشش 1993 است که سوژ فروش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробкаш مکانیکای ماشین میگه در ولایت خوبی تکنیکی قرار دارد کمبودی ماشین میگه فقط یک حجت میکنی تمام دوستان از ماشین میگه خیلی سوزه مقصد که سلامش هم توزه که سویتوی سفید بالانش هم ولایت کوری نرخ ماشین بادرو سروچنای 17000 сомон меган бо ягон сӯша мегад мегзарӣ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда 17000 муомила савдои дар назди капоти мошина илтимос мега беҳуда нороҳат накунед вариантҳои алишӣ намешавад то қад суми холия хак мумкин мошин ягон кори дигаш монда бошад барои ки арзона бухтон далши вайша мекунем лайк аз ин навора то охираш тамошо кунем میگذاریم با 11 ماشین فروشی نوبتی است که اوپل خچبک سال بریوشش 1993 است که پول خود میگه 98 کردگیم سوژ فروش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکای ماشین میگه در ولایت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین میگه سوز موتور واگن پول 98 کردگی دوستان از ماشین موتور 98 هم خیلی موندگی است ماشین سوز است خیلی کمتر هنگام چی ملش خود کار دارد нархи мошина мега 16600 мондиан соҳибшон бо мегад арзон мекунем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз 16600 ҳамин нарха соҳибшон худашон ҳам хел мондиан марамат хичебекчаи ардо дискакои фасои нам хеле моҳика накардагӣ рақамҳошон мегафон занг занен маълумотои пурраша гирем кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад хона замин муқсад чизи боша бори футон марамат дар рақамҳои болобуда 20 дарои калом мекунем кадоме ки дар навор наёфта як мошини маъқул дар комментар нависа пешкаш мекунем این بود نوار امروزی ما تا ویدیو آینده خدا نگهدار.